акнун дар бораи урфу одатҳо гап мезанем ёки суеверия мегӯяна суеверие ки аллакай ба урфу одат гардондагӣ даромада ман намехалак шудаги намефаҳмиде ғалти агар туфку милчоқ меёвӣ буде фаҳмиста ҳозира шароита ғалти агар то кредит нагири хеса наметавониде агар гурба раҳата буррад 7 қадам қафо базан якта ошно омехта кунад мошин задасте гуфтаги неде гуҷова қафо баздан нако мумкин ними пешеход де вай гурбаҳоям дилаш би задагӣ де ту места одам нагузард мегӯяд мо гузашта буратам ҳозир хона мерад занаш авқати бемаза кадаги мо гунаҳкор мегӯяд якта ҷо рафтаистам бо тарафи қишлоқ ҷо таги дарашом исриқ овазон дамонусям испанд чун хе мекунед гум хонаи аз балои офатҳо нигоҳ медорад ҳаво хе гарм шуд баъд аз як моҳ равам хонаи сӯхт аст гӯед чун хе шуд гум ҳаво гарм шуда исриқ даргиф мегӯед аз балои офат нигоҳ надошт гум зато дуз надаромад мегӯед одоби чоя бенед бо даруни чой бага якта чӯбчи манехалак биёд тунтуайку калай сали калон меҳмон мебиёд чой хунук резад меҳмони хунук мебиёд чой гарм резад меҳмони гарм мебиёд меҳмони гарма ахурун чихе фарқ мекунад мумкин сумкадору бесумка будагисте ҳамбу баъзе ганда умнишудеги чой пакетик бугзаштеги аҳматти пакетике мемонид меҳмони дилаш ба зада рафтагиде меҳмон баъзеҳо ҳай дута сета хешаш агар қишлоқанда бошад вес студенти қишлоқ хони ҳамонанда де агар душанбе баравед ҳамаи хуҷандиҳо хонишо монда ако ман амирӯз рафтосияму вай ман куҷо фуром саволам мене ман куҷо фуром ман акҷо метавонам автовокзал мефуром деги охе нимиравад намефурӯи ку ин мазмуни ҳамуна дорад ки ягонҷо нафро рост хонаву биёде то есть шумо хикада мебарад де ҳамун гапа худаш ба даркори ҷавоб чой масалан мегӯем агар хуҷанда чой резан агар ним пиёла мерезан ҳурмат душанбе мехе пиёла дароз кард чой резан чақонду патфту пиёла азига дошт боя бо резан боя бо чақонду патфту бо дошт гуфтам пиёлаш чиркин неку вроди гуфтам боя бо дига резам агар нормально рез и чия нормально пур рехтам лабошки ман намехалак мегираде мева дорад бо як ҷо меҳмонӣ рафтем хе шитим ҳете меҳмон аз дигар давлат омдаги гифти чое гарондосе 3 бор мегардони қоидаш медонед то на бувом мегуфтанд ки агар чое гардони агар як бор гардони рӯд сиёҳ мегӯед дуюм бор гардони рӯд сиёҳ мегӯед се бор гардони рӯм сиёҳ мегӯед агуҷоя мега ӯ ки боромдаги ҳайрон мешам де бекор мондаги чо кунем давай чой пегонис придумад мекунем гуфтаги просто ман дина насиҳат кардаги будам ба чое дига гап нест ягон чиз дига гуфтанам дакор де ман буво ку ман пастани гавознам дакор хештим чое 1 2 3 гардон якта худаш бирехту дига аз бена меҳмон арос кадаги ҳичи намехӯрад гӯм ошнод моя ҳурмат намекард аст гуфт нафаҳмедам чӯе гӯм пиёли худаша чақонду ини моя начақон мегӯ бо қезиқаш медонед боли чой ба көпүкча ҷамъ мешавад ку кафк бой меши бало меши бой мӯлмӯлгир бой меши бо як бефаросаи дига дасташ хонда айни вегон сараш мерезад бой меши ягонта миллионера дидагим шумо интервью гуфтааст чӣ шумо миллионер шудед гуфт рости гап шудагӣ будиму чой ба көпки рафт фуромад як мушиша гифтам калу патфтам ин бадтарашай агар сали суруди зӯр хонад ё ягон кора зӯр кунад агар ина данаш ба устодои санъат туфкадагӣ мегӯяд устои мошини зӯр боша ина данаш ба устои мошин туфкадагӣ пири оҳангаро данима туфкадагӣ ягон дидагим шумо ягон кас гифта институти санъатдо буде ту доште устод муродов якта патоид як артисти халқӣ шавад ягонта миллионера дидагим шумо ваям хеде Bill Gates iştəs. Çıxışma kompüterə zor qədər soxduydu gud. Rosti gap. İşte gudum yakta texnik olmadı. Yakdan pustan aytı tuf patuf. Normalne. Düyüm milyarda tona çıxay korkaydı gud. Elon Musk yakdan pustan. Ma vay be. Zemi gud. Vay ma vay be. Hem xadımı boşda bıraftım de. Tuf kun hakkada. Ya koru acayip de. Dua kunid agar
корда дастархон гирид намоша дуоя мебурдас фамиста якти ҷо рафтем хе 4 кас шитас гирид мазде 6 дара худаги забон печи досайку мо миҷо шитем бо ё боч хегӯ ҳам то авқати гарма биёра ямче тосгириш қӯзға мекунад де ту хесте мо мен миҷо боше фақат ҳамин чӣ мефаҳмед бо ҷаҳате соқӣ шай контрол мекунад ситуация гепи намехӯ бастим нобати шумо вояш мехза мен хегӯ ахира як кас хест гӯш кунид он гуфт ҳамин ҷо омитон арақи хӯдостон малаш ман ягон претензиям нест омоитон мо авқати гарма хӯрем охи як хел гап мезенитон гап мезенед намефаҳмем шумо зефтостон одам хел намешад одоб ҳайми иззат ҳайми гӯ ятеш хесе гепи зӯр гуфтнеки тостин аст бандитон инам мехӯ гуфтост ҳама масташ дуо мекунад де хисосагинде ту хеса амин кордагиритон мебурад вай дуо бутулка амагизин хедосагинде бурда шудагиде уже кадом корд мебурад ве дуое корд мебурад бо дузанаҳонаям баҳонаошон агӯед ҳайрон мешед хобам ба якта мусафед дута себ дод сони ман занг гифтам буйнаш мегузад ман хел акӯча гузашта истам якта мусафед дута пирашки дод баъд аз 2 сол занг гифтам ӯй ман бе ҳамун мадакои дуюм занг мегифтага статья кити шинона дакор не ҳамун мусафеде ёфтан дакор ман ҳамун гунаҳкор де мен ин корро ҳамаш бе себу банану пирашки тақсим ка гаштасам шабова